салом бинандагони арҷманди барномаҳои радиои озодӣ. имрӯз ҷумъа 10 май аст ва шуморо ба дидани барномаи хабарию таҳлили ахбори озодӣ даъват мекунем. ин барнома бо заҳмати ҳамкорон дар тоҷикистон ва Прага таҳия шудааст. ҳоло ба чанд мавзӯи асосии он таваҷҷӯҳ кунед. президенти тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон дар мулоқот бо раиси ҷумҳурии Русия Владимир Путин гуфт, ҳамла ба Крокус ба обрӯи тоҷикон зарба зад. муҳоҷирони корӣ баргашта аз Русия мегӯянд, тафтишу пурсишҳои мақомот дар ин кишвар ҳанӯз ҳам сахту ноодилона ҳастанд. Регистратсията мепурсанд, дори надори. Ман надоштам, чӣ патент накарди мегӯям. Ман гуфтам ки хай надоданд. падари Абдурозиқ, яке аз маъруфтарин тоҷикон дар саросари ҷаҳон, гуфт, писараш дар Иморот бо як духтари арабтабор арӯсӣ мекунад. дар пасманзари боздошту ихроҷи оммавии муҳоҷирон, раҳбарони Тоҷикистон ва Русия ба мувофиқа расиданд, ки мақомоти ду тараф якҷо нишаста ин масъаларо баррасӣ мекунад. Эмомалӣ Раҳмон, президенти Тоҷикистон, дар ин бора дирӯз бо Владимир Путин, раиси ҷумҳурии Русия, дар Москав суҳбат кардааст. муносибат ба муҳоҷирони тоҷик дар Русия баъди ҳамлаи маргбор ба толори консертии Крокус бад шуд. ҳамкорам Муъмин Аҳмадӣ мавзӯъро идома медиҳад. дидори рӯбарӯи ду раҳбар баъди ҳамлаи маргбор ба Крокус яке аз суҳбатҳои асосӣ дар гуфтугӯ. онче ки рух дод барои мо комилан ғайри қобили қабул аст. ин як зарбаи ҷиддӣ ба обрӯ, таърих, фарҳанг ва суннатҳои миллати мо зад. мо дар оянда дар ин самт бо шумо аз наздик ҳамкорӣ мекунем. Владимир Путин ба Эмомалӣ Раҳмон гуфт, ки хадамоти махсуси ду тараф барои пешгирӣ аз такрори чунин ҳодисаҳо ҳамкориҳои наздикро ба роҳ мондаанд. хадамоти махсуси мо барои монеъ шудан ба терроризм фаъолона кор мекунанд. терроризм ба ҳамаи кишварҳо, аз ҷумла ҳам ба Русия ва ҳам ба Тоҷикистон таҳдид мекунад. ҳамкориҳояшон муназзам аст. мулоқот дар ҳошияи таҷлили рӯзи 9 май ҷашни пирӯзӣ бар олмони фашистӣ дар Москав сурат гирифт. хабаргузории Ховар гуфтааст, ки Эмомалӣ Раҳмон ба Путин гуфтааст, ки зарур аст идораҳои ду тараф барои рафъи мушкилот дар арсаи муҳоҷирати корӣ чораҳои босамар биандешанд. боздошту ихроҷи муҳоҷирони кории тоҷик бо ҳар баҳонае аз Русия баъди ҳамлаи террористӣ ба толори консертии Крокус дар Москав зиёд шуд ва эътирози ҳукумати Тоҷикистонро ба бор овард. дар он ҳамла, ки мақомоти интизомии Русия кори дасти шаҳрвандони Тоҷикистон номиданд, бештар аз 140 нафар кушта ва садҳо тани дигар захмӣ шуданд. воқеан ҳам баъди ҳамла ба Крокус ва боздошту ихроҷи муҳоҷирони тоҷик, шумори хоҳишмандони муҳоҷират ба Русия коҳиш ёфтааст. масалан, дар Санкт-Петербург шумори тоҷикони корҷу 60% кам шудааст. ҳамкорони мо имрӯз ба фурудгоҳи Душанбе рафтанд ва бо онҳое суҳбат карданд, ки аз Русия баргаштанд ва ё ихроҷ шудаанд. гузориши Алишер Зарифӣ ва Шаҳлои Абдулло. дар саҳни фурудгоҳи Душанбе бештар мусофироне ба назар мерасад, ки аз Русия баргаштаанд. Фарҳод яке аз онҳоест, ки дар Санкт-Петербург ба ӯ иҷозаи кор ё патент надоданд. Фурудгоҳ пурспор сахт шудагиай. Патентам мепурсанд, регистратсията мепурсанд, дори надори. Ман надоштам, чӣ патент накарди мегӯям. Ман гуфтам ки хай надоданд. Регистратсия просроченӣ шуд. 10 рӯз срок додам, брав гуфтам. Омадам, гаштам, омадам. дарёфти иҷозаи кор ягона мушкиле нест, ки ҳоло муҳоҷирон аз он нигаронанд. экзамен тоғрӣ наши, экзамен бо мисбурим да. экзамен бод, экзамен надоштам, экзаменро рус кардагиан. онҳое ки аз Русия ихроҷ шуданд мегӯянд бо гузашти бештар аз як моҳ ҳанӯз вазъи муҳоҷирони тоҷик беҳбуд наёфтааст ва санҷишу тафтишҳои сахт идома доранд. ҳозираш камтар безеба. худам ба депорт омадам. агар хеле документ надошта бошӣ, сразу депорт гардисай. агар документ дошта бошӣ, ха более-менее. экзаменора русский язик агар надонӣ, камтар проблемае. чунин вазъ боиси кам гардидани сафи хоҳишмандони муҳоҷирати корӣ ба Русия шудааст. дар нуқтаҳои чиптафурӯшӣ гуфтанд, ки ҳанӯзам сокинон бо як дудилагӣ ба ин ҷо омада
мепурсанд ки онҳо билет гиранд ё нагиранд, вазъият то куҷо беҳтар шудааст дар Русия. баъзе аз кормандони нуқтаҳои чиптафурӯшӣ гуфтанд ба муштариён тавсия медиҳанд ки агар санадҳояшон ягон мушкил дошта бошанд аз сафар худдорӣ кунанд. одам камтар меравад, ай ҳамин сабаб уже нархҳо уже 2450 қариб ки то $100 уже 1000 сомон нархи чипта уже нарх арзон шудагия уже. баъд аз ҳодисаи крокси дар бештар аз як моҳи охир фишор ба муҳоҷирони тоҷик дар Русия афзоиш ёфтааст. мақомоти Русия инро чораи муваққатӣ ва пешгирӣ аз терроризм медонанд. ҳукумати Тоҷикистон рафтори мақомоти Русро нисбати муҳоҷирони тоҷик номуносиб номида аз мардум хост бе зарурат ба Русия нараванд. мақомоти Тоҷикистон гуфтанд ки дар 4 рӯзи ахири моҳи апрел танҳо аз як фурудгоҳи Москав бештар аз 600 шаҳрванди Тоҷикистонро ихроҷ кардаанд. баъди ба ин ҳад шиддат гирифтани вазъ ва кам шудани теъдоди хоҳишмандони кор дар Русия, муҳоҷирати тоҷикон ба Қазоқистон зиёдтар шудааст. аммо дар ин кишвар ки яке дигар аз давлатҳои муҳоҷирпазир аст, тадбирҳои амниятиро ҳам сахттар карданд ва муҳоҷирону мақомоти Тоҷикистон ҳам аз сахт шудани тафтиши муҳоҷирон дар Қазоқистон хабар медиҳанд. ҳамкорам Тоҳири Сафар гузориш медиҳад. бо зиёд шудани фишор ва мушкилоти муҳоҷирони тоҷик дар Русия, шумори онҳои афзоиш ёфтааст ки дар ҷустуҷӯи кор ва даромад роҳи Қазоқистонро пеш гирифтанд. зоҳиран ба ҳамин сабаб тафтиши муҳоҷирон дар ин кишвар сахттар шудааст. дар фурудгоҳи Қазоқистон чораҳои амниятиро тақвият доданд ва хориҷонеро ки ба кишвар меоянд сахт тафтиш мекунанд. зимни санҷиш бештар ба ҳадаф ва муҳлати иқомати муҳоҷирон таваҷҷӯҳ мекунанд. баъди ин ҳама Тоҷикистон аз шаҳрвандонаш хост пеш аз сафар ба Қазоқистон ҳуҷҷатҳои заруриро омодаву дуруст кунанд ва барои ҷавоб ба саволҳо дар фурудгоҳ тайёр бошанд. як масъули консулгарии Тоҷикистон дар шаҳри Алмату гуфт, як моҳ боз аст ки шикоятҳои зодагони Тоҷикистон зиёд шудааст. шикоятҳо аз ҷониби шаҳрвандони мо ворид шуд ки моро дар фурудгоҳ то дер боз медоранду мепурсанд. мо ҳам дар фурудгоҳ будем. воқеан чунин ҳолатҳо ҳастанд. вале дар бораи ин ки чӣ саволҳо мепурсанд, шумо метавонед аз неҳодҳои Қазоқистон посух бигиред. вале ин мушкил ҳаст. мегӯянд моро то 2-3 соат дар фурудгоҳ нигаҳ медоранду мепурсанд. дипломати тоҷик мегӯяд ин ҳолат ба ҳамлаи террористӣ дар Москав рабт надорад, вале муаллифи ин навор ки дар назди истгоҳи роҳи оҳани остона сабт шудааст, бар ин бовар аст ки сахттар шудани тафтишу пурсишҳо ба ҳамла дар Крокус Сити пайваст аст. Қазоқистондан зарари ҳамун Москва расида. ҳам документ кунӣ барои тоҷикон мега 150,000 танга, барои узбако 80,000 танга. налогош официальнеш ҳамаш як нарха, ина ки то шудо мо тоҷики тоҷик дорем, бояд 150,000 узборем. фаридун муҳоҷири дигари тоҷик ки дар Қазоқистон кору зиндагӣ дорад, мегӯяд ҳама чиз оддист ва мушкиле надорад. вазъият акун мо забтни Қазоқистони област Актюби дар назар дорам. Актюби, Урал вазъият созай. Лично ман нашнидам, надидам. Ман ба 100 тами шаҳрда тоҷик ҳастай. Вазъият ромаи созай, ранги пешинай ҳозиражда. Ака мақсад Алмата астанада бошад агар мумкин барои ки як мешад, ахи ведои баҳор мешад ва мешад ки бачаҳо документошо накунанд, барои ки налог давлатан споран давлат ягон даход шавад. Ай момент мумкин ай ҳисоб шудагиш мумкин айда. бархе аз муҳоҷирони тоҷик ҳанӯз аз рӯзи 7 май ба радиои Озодӣ шикоят карданд ки дар баробари тафтиш ва санҷишҳо дар фурудгоҳҳо дар худи Қазоқистон ҳам амалиётҳо ба зидди муҳоҷирон шурӯъ шудааст. вазорати корҳои дохилии Қазоқистон ҳам аз анҷоми амалиёте дар вилояти Улутау хабар дод. пулис 16 шаҳрванди хориҷиро ки санадҳои заруриро надоштанд боздошт кардааст. 9 нафари онҳо зодагони Тоҷикистон буданд. барномаи ахбори озодиро пай мегирем. чанде аз деҳқонони вилояти Суғд
аз он шиква доранд ки мақомот онҳоро дар нимаи баҳор маҷбур карданд ки пахта бикоранд. ин ҳам дар ҳолест ки кишоварзон солҳои пеш аз ҳисоби пахта фоидаи кам мегирифтанд. мақомот мегӯянд кишти пахта аз меъёр коҳиш ёфтааст ва ин бар зарари иқтисоди тоҷикистон аст. фарзон муҳаммадӣ гузориш медиҳад. мирзобек одинаев деҳқон аз ноҳияи масчоҳ пештар пахта кишт мекард, вале солҳои ахир юнучқа мекорад. моҳи май бедаҳои қадкашидаашро даравид, вале акнун водор шудааст ки ба ҷои бедаҳояш пахта корад. бо дастури масъулони раёсати кишоварзии ноҳия 4 рӯз 5 рӯз пеш гуфтанд ки мисолан ин чиз мешикаста, аммо мисол 40 сотиқ замина киши шикаста пахта коред. Яке мо пахта коштаги 2 гектар иҷора гирифта коштаги ин замин ҷи пахта баромадагият. аз он шиква дорад ки зиёни расида аз тағйири кишту аз байн рафтани юнучқаҳояшро касе намедиҳад. ки ҳасоб кунам пример масраф где-то як 2000 сомон не расход меша барои кишт кардана барои трактор мане 2000 дига барои кулгар полгар оварани алафаш бисёр сам кулгар оварам накубе кулгар намеша. маҳмуд қурбонов тақрибан 1.5 гектар замин дорад. солҳои гузашта пахта кишт мекард, вале имсол барои заминро кишт кардан ё дам додан беда коридааст. барвақтар хабар надоданд ки мисол мана ҳамин қадар замина вай коред, пахта коред. бояд ки аз моҳҳои мана ин феврал ё ки январ хабар медоданд, мо мефаҳмидем пахта мекоштем, мисол 50 соти 60 соти пахта мекоштем. мондагише бо ягон маҳсулоти дигар мекоштем. анака мо унҷо кошта шудем. имрӯз омода моно маҷбур кард содиан ки шумо кишти кардагиро мешиканед, дар ҷои вай пахта мекоред. ҳол он ки ман барои вай 6-7 сомон сарф кардем. кишоварзони ноҳия мегӯянд ин ҳолат бисёр аз деҳқонҳои ноҳияро нигарон кардааст, зеро солҳои гузашта аз замини пахтазор ҳосили дилхоҳ ва ё аз пахтаи ба даст омада фоидаи дуруст нагирифтанд. масъулони раёсати кишоварзии ноҳияи масчоҳ омода нашуданд ин масъаларо дар назди дурбин шарҳ диҳанд. вале сардори ин раёсат дар суҳбати телефонӣ ин вазъро тафсир кард. пахтакори стратегии давлатӣ мо нақша дорем. ёрнамаи муайян кардагӣ 12000 гектар мо бояд пахта корем. андоз шуд нашаркор, нафақа гирифт нашаркор. дар ҳамин ҳол деҳқонони дигар илоҷи корро бо шеваи дигар ёфтаанд. қурбон ниёззода раҳбари хоҷагии деҳқонии сумая ҳудуди 5 гектар замини кишоварзӣ дар ноҳияи масчоҳ дорад. вай дар нисфи зиёди заминаш 3.5 гектар пахта коридааст. вай аз зиён ё фоидаи ками пахта шикоят надорад, фақат талаб дорад ки бояд нархи дору арзон карда шавад. вале бар замми пахта боз тарбузу беда низ коридааст. тамоқи зиндагӣ пеш мебарем. ин хел нест ки бо фоида монад ин кор кунем. 5 сомон нархаш да барои мисол пахти хун фурӯшед. ҳасобаш мекунад ва аз худша 1 сомон чинакчиш мегирад. пуле намемонад, аммо қайм зиндагӣ пеш мебарем. таваҷҷӯҳи мақомоти вилояти суғ ба кишти пахта баъд аз он зиёд шуд ки раиси ҷумҳур эмомалӣ раҳмон аз кам шудани майдони кишти пахта дар шимоли кишвар нигаронӣ кард. президент гуфт соли гузашта дар вилояти суғ 9000 гектар камтар пахта кишт шудааст. фарзон муҳаммадӣ, радиои озодӣ, ноҳияи масчоҳ. яке аз маъруфтарин тоҷикон дар ҷаҳон овозхон ва блогер абдурозиқ эгамов ки солҳои охир дар ҳинду имороту бритониё фаъолият мекунад эълон кард ки ба зудӣ зан мегирад ва арӯсаш як духтари арабтабор аст. нияти издивоҷи овозхони 20сола бо амира як сокини шарҷаро падараш савриқул эгамов ҳам ба мо тасдиқ кард. ба қавли ӯ қарор аст арӯсии абдурозиқ тобистон дар Дубай барпо шавад ва оилааш ҳам ба ин ҷашн мераванд. абдурозиқ ки саргузашташ як мӯъҷизаро мемонад, аз як овозхони хиёбонӣ дар Панҷакен то ба мартабаи як блогер ва шоумени пуртарафдор дар Ҳинду иморот баланд шуда тавонистааст бо ҳунару заҳматҳояш сарвати хубе ҳам ба даст оварад. ва дар ҳамин ҷо барномаи мо ба поён мерасад. ташаккур ки то ин лаҳза бо мо будед. хабару видеоҳои бештарро метавонед дар вебсайти мо озодӣ.орг дастрас кунед. инчунин ба саҳифаҳои радиои озодӣ дар фейсбуку инстаграм, тикток ва одноклассники ворид шавед. агар шумо ҳам хабаре доред метавонед ба мо бинависед. худо нигаҳбони шумо.